қиссаҳо аз маснавии маънавӣ. ҳамлаи саг ба кӯри гадо. гадои нобино дар ҳоли гузар дар кӯча буд, ки ногаҳон саге чун шер бар ӯ ҳамла овард. гадои бечора аз сару садои саг ларза бар андомаш афтод ва аз сари ночорӣ бар саг таъзим карду гуфт: эй фармонравои шикор, эй шикорчии шер, даст аз сари ман бардор, ки қудрат аз они туст. туро бо ман чӣ кор? дигар сагҳо дар саҳро гурхар шикор мекунанду, аммо ту дар кӯча бар мани нобино даст ёфтаӣ. саги таълимдида медонад чӣ шикор кунад, аммо саги ҳарзаву велгард ба ҳар бечорае мепарад ва ӯро мегазад. нафсро низ бояд таълим дод, то бидонад дар пайи чӣ чиз биравад ва чӣ чизеро сайд намояд. ба ҳар моли ҳароме дастдарозӣ накунад ва ҷуз ба ҳалоли илоҳӣ чашм надорад.